Додарҷон, номут чия? Тоҷиддинҷон, ана ин сумката ту чӣ хел ёфтӣ имрӯз? Акайра дар аэропорт фаромӯш кардам, дар онҷа самолёт омад, онҷа вақти омадан ба як ака гуфта, ки ҳамунҷа як акай, мақсад, группа дорад, группаи «Ангур ва боғ». Он гуфта, ки через ҳамун номеро то гуфтем, занг задем, наомадем, ҳазор омад, ака. Телефони мана через группаи «Ангур ва боғ» ёфтам. Подписчик будай? Подписчик будай. Дар Москва мана дида будай? Мана дида будай? Ҳамун группара подписаться карда будай, чӣ карда будай. Хай, Тоҷиддин, дар паноҳи Худо бош. Мана мо гурӯҳи «Ангур ва боғ». Чӣ мегӯи одамо? Худат подписаться чӣ ба намекунӣ? Ма Фейсбук намедорам. Ютуб да медуроӣ, Фейсбук, анаку Фейсбук да медуроӣ, фаҳмидӣ? Ҳа, яъне ки гурӯҳи «Ангур ва боғ» гурӯҳи боэътимод аст. Ин халда качественный. Саломат бош, ҷураҷон, фаромӯш накун дигар. Ҳамдиёрони азиз, аз Москва через аз даруни самолёт телефон карда мана ёфтанд, гуфтанд, ки ҳамунҷа мо як сумка фаромӯш кардем, гирифта биё, гирифта овардем. Хай, ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Ман ки бо гурӯҳи «Ангур ва боғ» шумо ҳатман подписаться шавед, чунки дар ҳама ҳолат гурӯҳи «Ангур ва боғ» ба шумо дастёр аст.